салом дӯстон, айни замон дар 33-ум микрорайон қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф ҷои пештараи бозори Ҷалҷам, якум Советский, аз ин тараф бошад 33-ум ва 32-ум микрорайон ва аз ин тараф мактаби Умари Хайём. хонаи фурӯшии Имрӯззамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад дар блоки Байнангӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 16 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшии Имрӯззамон дар 8-ум ошёнаш ҷойгир аст. манами подъезд. даруни подъезди бино дӯстони азиз, инҷо ҷои зинапоя, инҷо бошад ҷои дука лифт. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 97 метри квадратӣ, қариб 100 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. хонаи калон аст. дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо таъмири нав, зебо ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест ва хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуред ва зиндагӣ мекунед. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз. прихожа, роҳрав, дар роҳрав чӣ хеле бибинед, ман мегӯям як шкафи зебо аст. дар ин ҷо ошхона, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар даруни сеюм ҳуҷра ҳоҷатхона ва ҳамом аст ва боз якта дигар ҳоҷатхона ва ҳамом алоҳида дар коридор мебошад. ошхона дӯстони азиз, ҳамаи мебелу техникаи хона нав мебошад. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. отоплениям ҳаст. якум ҳоҷатхона ва ҳамом, системаи вентилятсия ҳаст. ҳуҷраи кӯдакона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин меҳмонхона дӯстони азиз. аҳамияти хона чӣ қадар таъмири зебову замонавӣ дорад. дар даруни меҳмонхона боз теғзона аст, ҷои кондитсионер ва трезои хона бошад дӯстони азиз. тарафи роҳи калонро кор мекунад, тарафи сира. минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳо дар корӣ дар наздики хона қарор дорад. ростаки мактаби Умари Хайём аст. аз ин тараф боло мерем 33-ум микрорайон, 32-ум микрорайон, бозорчиҳошон, мактабошон, хулос минтақаи беҳтарин. ва аз ин тараф поён мерем, ҳам тарафи меҳмонхона якум Советский, тарафи Ҷалҷам худи якум Советский. хулос минтақаи беҳтарин аст барои зиндагӣ кардан дӯстони азиз. ҳама чизҳои дар корӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. дар даруни ҳуҷраи хоб боз дуюм ҳоҷатхонаву ҳамом аст. нархи хона бошад 990 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ҳарду рақамҳои соҳиби хона ватсап дорад ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.